чорабинӣ бахшида ба маросими гусели навазкарон аз вилояти суғд ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии тоҷикистон дар амфитеатри қасри арбоб хубу хотирмон доир гардид. 1400 нафар ҷавонони далеру шуҷоъ аз 18 шаҳру навоҳии вилоят бо хоҳиши худ ба комиссарияти ҳарбии вилояти суғд бо мақсади адо намудани қарзи шаҳрвандии хеш ариза додаву имрӯз азми сафар доранд. дар маросими гусели навазкарон зиёда аз 10 000 нафар ҷавонон, волидайни сафарбаршудагон ва роҳбарияти вилояту шаҳру навоҳӣ, инчунин намояндагони комиссариятҳои ҳарбии ҳудуди вилоят ширкат варзиданд. зимни суханронӣ раиси вилояти суғд қайд намуд ки ҷавонон нерӯи пешбарандаи ҷомеа ва сипари боэътимоди давлату миллат буда хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавони ватандору миҳанпараст ифтихор аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, генерали артиш ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар суханронҳояшон ва ифтихори 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон қайд намуданд. ҳифзи марзу буми кишвар аз таҳдиду хатарҳои замони нав, хусусан дар ҷаҳони пурҳаводиси муосир, таъмин намудани амнияти давлату миллат ва суботу оромии ҷомеа танҳо бо доштани қувваҳои мусаллаҳи муташаккилу тавоно ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту техникии пешрафтаи ҳарбӣ ва муҳимтар аз ҳама хизматчони ҳарбии ватандӯсту ватанпараст, далеру ҷасур ва содиқ ба давлат ва халқи Тоҷикистон имконпазир мебошад. дар чорабинӣ бошукӯҳ ки ба ифтихори гусели навазкарон доир шуд, пиру барно навазкарон ва волидони онҳо бо ифтихор аз ватани ободу озод ва пойдории сулҳу субот таъкид намуданд ки хизмат дар сафи артиши миллӣ қарзи ҷавонмардӣ буда ҷавонон ҳангоми хизмат ҳаматарафа обу тоб меёбанд ва аз мактаби мардонагӣ мегузаранд. гусели фарзандоб омадем, нибирачия гуселиш мекунем. мо орзу дорем ки ҳамин фарзандо, ҳамин ҷавоно худаш ба ихтиёр рафта хизмати ватан ато карда биёд. хизмати ватан барои мо ҳам фарз ҳам қарз. ин ободӣ, ин давлат ки ба ҳаст? мо шукри ин ободӣ мекунем, шукри ин давлат мекунем, шукри ин як боду ҳавои тоза мекунем ки хизмати ватана карда биёд. он аз давлатамо миннатдор, аз роҳбарамо, аз халқамо, аз ватанамо миннатдор ки манам ободу тинҷ. худо сафарҳошонро бехатар гардонад. соғ рафта саломат гон, хизмати ватана ватан тинҷ бошад. имрӯз ҷавонони бонангу номус хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқу кишвар мебошад. соли 2022 донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистонро бо сари баланд хатм намуда дар назди худ мақсад гузоштам ки ба хизмати ватан модар равам, зеро ватани азизамро дӯст медорам. мо бояд ҳамеша ба боварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҷавононро нерӯи пешбарандаи ҷомеа гуфтаанд, сазовор бошем. нагузорем ки оромию осудагии кишвари азизамонро касе халалдор созад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ на танҳо қарзи фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург буда барои ҳар як ҷавонмард мактаби шуҷоату матонат, дӯстиву рафоқат мебошад. ман аз номи тамоми ҷавонон ваъда медиҳам ки содиқона ба ватан хизмат намуда ба назди падару модари худ бо сари баланд баргардам. саломату сарбаланд бошед. дар интиҳо барномаи пурмуҳтавои рангини аҳли фарҳанги вилоят ба чорабинӣ шукӯҳи тоза зам намуд.